Анаи барои шумо. Анаиш барои янга. Анаиш барои набиро. Мешава? Ака кор мекунӣ? Ма ака. Шумо кор даин ака. Кор даин. Кор мекунӣ? Майна. Амаки. Тағоҷон. Кор мекунӣ шумо ака? Марамада. Брат. Ака. Ҳамира биги ака. Амаки, ира таксиятон зани. Таксиятон зани. Тағоҷон. ҳамира гирен. Саломат бошед. Амаки коро хуб дига. Номтон чие? Мирали. Мирали. Чанд солаи? 64. Чанд фарзанд, чанд набира? 4 бача, як духтар. 4 писар, як духтар. Хеле. Чанд сол шуд ароба кашӣ мекунед? Ай сол 98. Ай 98 дами зелёни бозор, ҳа? Зелёни бад бо мергон рафтан майҷома. Фаҳмо. Ай 98 боса хеле қариб 30 сол, ҳа? Дига. Номи ман Рустам, аз шиносидагим шодам. Манам аробакашам. Ман соли 2005-2008 бозори Чиркизи Россия ака ароба кашидагим. 3 сол ароба кашидагим. Оидам хидр омадам, ай ҳама солтон калон шумо будаем. Вот, як чанд сол кор мекунед? Ина бовар кунӣ, нами ҳай ҳар рӯз ҳар хелай. Инами имрӯз, инами як самда. 10 сомона, я? Ай гуфтум ки ман нафақатай майман мегирам. Баъд ин группа инҷибали кам. Хоб. Нехеле. Камам боша. Анаи барои шумо. Анаиш барои янга. Анаиш барои набиро. Мешава? Парвардор хайрой кагитона ба даргоҳи лои қабул доим сарбуланд хонобод бошена, ҳеҷ вақт кама набинед. Саломат бошед ака, ҳамиш дар сини соли шумо хизмати халқ даҳед ака. Вот. Миннатдор. Як чоқтон кунам? Хоб, миннатдор. Ман ҳамин як чиза давно фаҳмидагим, барои хубӣ ва одама хирсанд кардан бой шидан дар кор нестад. Тим более ризқи мара худаш ай боло додааст ва ман у ризқа дигаро кати тақсим кардистам. Ҳамин гап. Саломат бошед.